салом мухлисони Барселонаи бузург. ҳамлагари даста Мартин Брейтвейт бо сабаби ҷароҳат бардоштани зонуаш тақрибан 3-4 моҳ ба майдон намебарояд. Барселона наметавонад ки шартномаи Ансу Фатиро ба таври автоматӣ тамдид намояд. Ба ӯ қарордоди нав пешниҳод мекунанд. Трансфери Пауло Дибала яке аз ҳадафҳои асосии Барселона дар тобистони оянда аст. Президенти Ла Лига Хавиер Тебас иброз намудааст ки рафтани Мессиро аз Барса имкони пешгирӣ кардан буд. Ӯ гуфт ки сабаби рафтани Месси вазъи иқтисодӣ нест. Инро ӯ аниқ медонад. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Бародарон, бисёре аз шумо ҳоло намедонед ки мо дар Телеграм канал дорем ва дар он ҷо қариб ҳар рӯз аз 30 хабар зиёд мебарояд. Албатта ки дар бораи Барселона. Ҳамчунин шумо метавонед ин хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ccылкаи Телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Мартин Брейтвейт мумкин аст ки то охири сол дигар бозӣ кардан натавонад. Тавре рӯзноманигор Жерар Ромеро хабар медиҳад, зонуи футболбоз ҷароҳати ҷиддӣ бардоштааст ва тақрибан 3-4 моҳ пас бояд ки сеҳат шавад. Имрӯз ӯ бояд аз муоинаи тиббӣ гузарад ва баъдан сатҳи ҷароҳату муҳлати дақиқи баргаштанашро муайян мекунанд. Дар 3 бозии ин мавсим Мартин 2 голу 1 партофти головар анҷом додааст. Бисёр хабари аломовару дарднок барои мухлисон пеш аз бозӣ бо Бавария. Акнун ҳоли Барселона чӣ мешуда бошад? Умеди ҳама баъди Месси дар Брейтвейт буд ва ҳатто рафтани Месси дардноктар аз ҷароҳати Брейтвейт шуда наметавонад. Хайрат ки легендаи Севилья Люк де Йонгро харидем ва ҷои Брейтвейт холӣ намемонад. рӯбарати Барса аллакай дарк карданд ки банди тамдиди шартномаи Фати то соли 2024 ба таври автоматӣ бекор гардидааст, чунки ҳангоми шартнома бастан Ансу Фати ба балоғат нарасида буд. Ба ҳар ҳол дар бошгоҳ боварӣ доранд ки Фати шартномаашро идома медиҳад ва ба ӯ қарордоди нав бо шароити хубтар пешниҳод мекунанд. Барселона Фатиро дахлнопазир медонад ва худи бозингар ҳам ояндаашро фақат дар Барса мебинад. Шартномаи ҳозираи Фати то тобистони соли оянда эътибор дорад. Барои баргаштани Фати бояд ки саросима нашавад ва ҷиддӣ эҳтиёташ кунанд, зеро ҳама аз ӯ умеди калон дорад ва шояд легенда ояндаи Барса мисли Месси маъз ӯ мешавад. Агар Лапорта, Педри ва Ансу Фатиро ҳам аз даст диҳад, дигар фарқияти байни ӯ ва Бартомеу намемонад. бародарон, чӣ хеле ки медонед имшаб Барселона аввалин бозии худро дар мавсими нави Лигаи Чемпионҳо бар зидди Бавария мегузаронад. Оё дастаи каталонӣ метавонад баъди охирон мағлубияти шармандавор қасдиашро аз мошини немисӣ гирад? Инро мо танҳо имшаб хоҳем фаҳмид. барои бозам ҷолибтар гузаронидани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 гардед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселона аллакай ҳадафҳои асосии трансфериашро маълум кард. Каталониё диққаташонро пурра ба харидани Дани Олмо аз Лейпциг ва Пауло Дибала аз Барселона ҷалб менамоянд. Нимовзятгари аргентинӣ айни замон дар идомаи шартномааш бо туриниҳо мушкилӣ дорад. Баъди трансфери Пьянич мухлисон аллакай тарсон шуданд ки Дибала ҳам худро дар Испания нишон додан наметавонад. Аввал ин ки Дибала Пьянич нест, дуюм ин ки ба Барселона омадани ӯ аллакай шубҳанок аст. Нахуд мухлисон то ҳол ба афсонаҳои роҳбарияти Барса бовар кунанд. Барса аз қаҳри ботлоқи иқтисодӣ бо баландгӯяк дар бораи трансфери Холанду Дибала ҳарф мезанад. Ювентус бозиашро дар гирди Дибала сохта истодааст ва Холанд бошад лидери Боруссия аст. Барселона маоши як Гризманро ба ӯҳда гирифта натавонисту қариб ки ройгон ӯро ба Атлетико ҳадия кард. Холанду Дибала танҳо ба хотири маоши кайҳонӣ гузариш мекунанд. Мукофотпулиҳои агентҳояш баробари як трансфери дигар аст. Ба ин ҳоло аввале ки Барса дорад бо кадом ақл Лапорта мухлисонро чунин фиреб медода бошад? Шумо чӣ фикр доред дар ин бора дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Тебас гуфт ки масъалаи Мессиро бо Лапорта ва ҳайати директорони ӯ муҳокима намуда будам. Агар мушкили иқтисодӣ буд, мо роҳи ҳалли ин мушкилиро меҷустем. Агар мушкили дигар буд, ман онро аллакай баҳо дода наметавонам. Дар мавсими оянда вақте ки Барселона шумори суръатҳисобашро ошкор мекунад, мо хоҳем донист ки оё Месси метавонист дар Барса бимонад ё ин ки не. Ҳарчанд ки ман ба тасмими пешгирифтаи бошгоҳ эҳтиром дорам, вале бояд ҳақиқатро гӯям. Рафтани Месси мушкили иқтисодӣ надошт. Лапорта ва Месси як моҳ пеш
пеш аллакай ба якдигар даст дода буданд. ҳатто пештар аз як моҳ Лапорта пешниҳоди фонди СВС-ро барои ҳамкорӣ қабул мекард. барои ҳамин ӯ мегуфт ки ҳамааш хуб аст. ӯ ҳатто ду бор ба ман занг зада буд ки қарордодро бо ин фонд тезтар қабул кунанд ки Месси асабӣ нашавад. вале дар 3 рӯзи охир ҳамаи чӣ барбод рафт. ман дар рафтани Месси гуноҳ надорам ва гумон мекунам ки Перес ба Лапорта фишор овард ки бо фонди СВС шартнома набандад, зеро онҳо акнун дар сохтани Суперлига ҳамкоранд, гуфт президенти Ла Лига. Тебас аллакай ҷавоби худро доду акнун дар рафтани Месси худи Лапортаро гунаҳгор мекунанд. аммо Лапорта ваъда дода буд ки агар ӯро президент интихоб кунанд, Месси дастаро тарк намекунад. ҳатто баъд аз рафтани Месси маошҳои футболбозорро кам карда бозингарони асосиро ба рақибони худ ҳадия кард. сару садоҳо зиёд шудан мегиранд ва оқибат ҳақиқат рӯ мезанад. танҳо вақт нишон медиҳад ки ҳақ ҷониби кадоме аз онҳост. ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.